дар доираи татбиқи сиёсати рушди авиатсияи граждании кишвар, парки ҳавопаймоии ширкати Somon Air бо нахустин ҳавопаймои нави Boeing 737-8 Max пурра гардид. ҳавопаймои нав ба ифтихори донишманди бузурги тоҷик Абу Али ибни Сино номгузорӣ шудааст. табре масъулон иттилоъ медиҳанд, ворид гардидани ин ҳавопаймо барои густариши шабакаи хатсайрҳои байналмилалӣ, зиёд намудани шумораи парвозҳо ва беҳтар кардани сифати хизматрасонӣ ба мусофирон мусоидат хоҳад кард. дар назар аст ки ҳавопаймои мазкур нахуст дар хатсайрҳои душанбе Сеул, душанбе Пекин, душанбе Минск ва душанбе Лондон ба истифода дода шавад. ба иттилои манбаъ, то охири моҳи августи соли равон боз як ҳавопаймои нави Boeing 737-8 Max ба парки Somon Air ворид мешавад. ин иқдом дар доираи амалисозии барномаи давлатии рушди авиатсияи граждании ҷумҳурии Тоҷикистон ва сиёсати осмони кушод сурат гирифта, барои боз ҳам тавсеа ёфтани имкониятҳои ҳамлу нақли ҳавоӣ замина фароҳам меорад.